Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, шаби гузашта дар турнири калони ACA 168 варзигари тоҷик Анис Ёқубов рақиби узбеки худ Иброҳим Шоимовро дар 20 сония якум раунд бо тариқи сабмишн шикаст дод. Ана Фаридун Одилов бошад рақиби худ Михаил Махнаткинро дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод. Дар ин навор мо суханҳои Фаридун ва Анисро баъди муҳориба омода карда пешкаш шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. медонед онҳо чӣ қадаре ки метавонанд аз ман мегурезанд. корҳои ман каме аз нақша берун шуд, чунки Рискулбек аз муҳориба даст кашид. ман барои муҳориба зидди ӯ омода шудам ва ба ман дигар рақиб доданд. ин сеюм рақиби бебохти ман аст. дар ташкилоти ACA дар карьераи се рақиби охирони худ ман аввалин мағлубият овардагиам. то муҳориба зидди ман онҳо ҷанговарони бебох буданд. барои ҳамин Асланбек бародар, ман тайёрам ки ҳам бо Вартан ва ҳам бо Рискулбек дар як шом ҷангум. ана бо ҳамин суханҳо Анис Ёқубов октагони ACA-ро тарк кард ва Анис ҳам бо ғалабаи худ ва ҳам бо суханҳои худ баъди муҳориба роҳбарони ACA-ро дар ҳолате мон ки онҳо бояд ба Анис рақиби машҳур диҳанд. шахсан худи ман дӯстон муҳорибаи ӯро зидди Вартан дидан мехостум. баъди ҳама суханҳои гуфтаи Вартан. шумо чӣ дӯстон, киро рақиби Анис дидан мехоҳед? метавонед фикротонро нависед. мо бошад мегузарем ба суханҳои Фаридун Одилов. ман хеле шодам, чунки ин муҳориба барои ман муҳорибаи хеле эҳсосотӣ буд. Михаил Махнаткин яке аз беҳтарин ҷанговарони вазни ним вазнин аст ва ин чиз ба ман сахт фишор мекард. ман дар ҳаяҷон будам, илова бар ин дар чунин майдони калон. аммо фикрҳои худро ҷобаҷо кардам ва алҳамдулиллоҳ имрӯз худованд дар тарафи ман буд ва ман ғалаба ба даст овардам, гуфтааст Одилов. дӯстон, хотиррасон мекунам ки Фаридун Одилов бо ин ғалабаи худ аввалин финалисти гран-при вазни 93 килограмми ACA шуд. дуюм финалист кӣ мешавад ҳозираҷда маълум нест, аммо ба наздикӣ маълум хоҳад шуд. ҳамчунин ногуфта намонад ки чанд муддат пеш чемпиони ин вазн вазни даркориро карда натавонист ва муҳорибаи ӯ барҳам хӯрд. аз ҳамин сабаб ташкилоти ACA камарбанди чемпиониро аз ӯ гирифтанд. ҳозир шумо дар рӯи экранҳои худ сеткаи гран-приро дида истодаед ва чӣ гуна ки мебинем Фаридун аввалин финалист аст, дуюм финалист ва рақиби Фаридун ғолиби муҳорибаи Леонардо Силва ва Адам Ибраҳимов шуда метавонад ва худи Фаридун гуфт ки зидди кадоме аз онҳо ҷангидан мехост. Адам гӯштингир аст ва барои ман шавқовар аст ки гӯштини озоде ки зуртар аст. мо дар вазни 93 килограмм меҷангем ва як зарба ҳама корро ҳал карда метавонад. ман фикр мекунам ки Адам ғолиб мешавад, гуфтааст Одилов. ва дӯстон, барои мо мухлисони тоҷик фарқ надорад ки дар финал рақиби Фаридун кӣ мешавад. мо боварӣ дорем ки Фаридун ҳам Адам ва ҳам Силваро шикаст медиҳад ва ғолиби ин гран-при мешавад. шумо бошад дӯстон фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонобуду сарбаланд бошед.